Ассалому алайкум ба ҳама бародаро ки тамошо кардестен. Қатъи шумо нишона мисли ки Шаҳбоз Шарипов бигем ай брачка тима ёки ба қавли диюмшонам бигемш меша баро ки брачка копия ман мехона ва фикр мекунам ҳаракатам мекунам баро копия мехондан. Конечно, салом алейкум ҳамаи мухлисои Акай Шаҳбоз дар канали Шон ТВ. кӯшиши сахт кардастам ки баъди Акай Шаҳбоз мисол репа бас кардан шумо зиф нашин. Давоми Акай Шаҳбоз шидани. Беҳтарина бародар, ман намедонам духӣ ёфтам ё антисептик. Духӣ будай. Аки аслай бурпесна касе боша камитаре да бинависам. Чи бародар, умуман мақсади гапам ине ки бисёриатон медонед якамтар проблемаҳои шахсии хидмати банд мақсади сипо барои ютуб патент кардестем, налог кардестем ва исбо падар дар беморхона умуман акай меша ку яки чорни полосаи ҳаёт меша ку мисол як ала проблема да як ала мушкилот дар рӯбарӯ меғатан ами ҳисоб якчанд вақт дар ютуб активниам нестам ва ами додар якчанд вақта репакои нав мепартоя ягончи мекунам канали мада кам пешравӣ мекунад ва мо ба хотире гуфтестем ки мақсад наша ки фикр кунем ки мо мухлиса фреб кунем баро ки ду треке ки партов хайма ки қафои корон будам бо брачка меҳроб додарак монамҷо монтаж канала нигоҳ мекунад гуфтаишонем синавистай партофтай трекораво мақсади фреби халқ нест. Шумо даже хид накардем ки ами брачка ман хондам ё ки додар хонда ки треки қотили модар ё ки треки шонкани обрӯи насипа ами треку ман хонда ки нест милем додар хонда ки бисёри шумо хид накардем ва просто мақсади мо буд ки шуморо в курс монем ки фреб кунӣ нест. Намордик барои чӣ мондан баро ки шумо гуфта ки маги биё хайд ҳама марда ки гуфти гап бориш меброяли дурашора гирифтем вақта ранги даврои кӯдаким шидам соли 2012-11 рангам сода шидам хаиш гам надора мардак боши боришот меброяд ва умуман бародарои азиз ҳами хабар якчанд вақт багда проблемаҳои шахсим қатъи банд мешароинад оиди конкурсу зиди шанбе видео меша баъд мефаҳмонам то чӣ гапа чӣ гап неста иншоаллоҳ хайр умедворам моро мефаҳмед моро поддержка мекунед умедворам бисёри бад ман талаб мекунам мухлисо медонам хак шароина иншоаллоҳ ки бо скоракгарин сахр сантон мекунам сахти бад и маъное ора надора ки ман типа видео мекунем и ман дар реп гаштам ман бо реп мехонам и хеле неста просто ами мухлисо ман иншоаллоҳ ман сахр сан мекунам а так пока что то ман кор доштан намедо дарага се чор репаки дига мехона канала мепарта что активни канал намбра хай гапа рост шуд яхело меган ки на диш пиз задестан гулако мега ки те короче барои реп не барои сум ото пад ченима даре бест паданалат гутигапот ба ами рӯзабраз зиндагӣ дар сарт бизанам мефаҳмӣ баъда як оила 5 кас боши 4 кас дар дунё бигзара зиндагӣ дар сарт боша гутигапот суми арендаи офис бутед суми камера бутед суми иш бутед суми монтажа бутед дига шабте баъд мефаҳмӣ ки даре барои завқут мести ё ки барои сумуш мести вале пока что гуфти гапо шумо инаи дисотона мезанед ко инаи ҷое ки ҳастед инаи ҷара гап назанед ки иҷа тарике истида иҷоли пад ба иҷара брас агар браси вале агар браси баъд мефаҳмӣ дур намерем на барон премери одиам дис мезадам гап чап мекард мада вақте ки омад расид фаҳмид агар шумухтона андера бигиред каролтон амун патсан буд вақте ки омад расид дид фаҳмид ки ами андертон нахуй полтиш неста рамид баъд мерасен баъд мефаҳмед агар бирасен акман боварӣ надорам шумо ба и хеле дикунагитон бирасен и ҷамиёин дига чӣ мегӯян ай пеша қафо мерен дис мезанед чум ҷиграт мекунед кай на доли тима қати чақчақ мекунед қатитон меша пакалаб қатим Конечно, ака. башакурат зикшавӣ намон атак ҳамин видеорам бигем хотири силкаи икса або як рекламачаи дигатон мекунем касоида ки блогер шиданиам мисол кадоме ки мехоҳад блогер шава кадоме ки мехоҳад ки ёд гира тамоми намуди блогера ай чи сар кунад чӣ хеле сиёнка кунад чӣ хеле монтаж кунад чӣ хеле каналҳои кунад адда я чӣ коре ки барои блогер шидан дар корай ҳунар репқонӣ в офиси надори блогер шав блогер ки шидӣ агар надони чӣ хел сар кунӣ мо зита як канала тавсия медиҳем намида круга мемонем дамигира медро тамоми навигарӣ ё сар кардан ҳама чи оиди блогерӣ ҳастад барои блогер шидан мактаби блогер номи канал медроем ҳами канал да подписатсия мекунем бо ҳами видеош бахабар мешем фоида барои хитона зинда ва саломат бошед.